Assalomu alaykum bardoru. Darsi рехтани маслаша нишонтон додум. Анаки симош чихи подключат меша. Ба ҳазур тамошо кунед. Ма ҳамира ози айни ҳол ай кнопка сар мекунам. Баъд схемаша ки чихи пайваст меша. Тарзи мисол бе ягон хеле қиндӣ намекунад дарси мо иншоалло. боварӣ дорум то. Ана бародару канала дастгирӣ кунед. Мо ҳаракат дорем ки таи 10,000 подписчик кунем. Вақте 10,000 шид нозуки ҳамёра бо бисёртар ба шумо мефаҳмонем. Хуб, видеои моро пайгирӣ кунед. Тамошо кунед барои чихи пайваст мекунем. Иншоалло баракат мекунед. Лайка дастгирӣ кунед. Подписатсия айторош ки якам бағал дигам ёд гира. Барои вай чанде лайка меҷиқе ку ҳамақад одамо дав паҳм шидан мегира бародаро. И барои як камбағал хубайда бародаро. Камбағал мисол маҷбур меша интернет мекуна ё багун интернет ягон кас мисол иш қилиб дарс мона миёва. Ҳамин видеое ки мо кадестем хоб бародаро пайгирӣ кунед. Инама тарзи подключениша нишонтон меча. Нокай ки мисол яхш озод медроян. Ана дар ҳами ози нишонтон метем. Озод медроя бародаро дарсура шурӯъ тамошо бо диққат чи саволое дорен ҳатман комментария бинависем. Ман мисол шумода мисол ҷавоб мегарам. Бисёртон адрес мепурсе бародаро. Ана яхш дар айни кор да бисёр занг мезана исоса ҳами WhatsApp да нависе ҳами номро да WhatsApp ҳаст. Ана мисол адреси мо Душанбе автовокзал бозори Сафариён бародаро. Мо ҳамиҷа ҷои кор мо. Ҳамиҷа мисол метоне омада чистона вақте нафаҳмиде мисол метоне ҳамиҷа биёен ёд гирен ва нишонтон тием ва чизотона таъмир кунем. Неми озод медроя бародар тамошо кунем акима далши бисёр гап намезанам видеора нишонтон метем ки хушрӯ айхид кунем. Хоб пайгирӣ кунем бародаро. Хоб рафтем. Анаки ина камтар чӣ мекунем на иҷа озод бусу мекунам. нигоҳ кунем. Ин лампочкое ки зар дора бачаҳо ай поён мебия. Я хеле нито пайваст мекунам мега лампочка дар мегира гарм мекунам. Ина иш тайёр. И ручка. Бародаро ҳамае ки тайёр кардастам и фурӯши 300 сомон нарх дора. И уже анарки мегзарем мегзарем ба деталои даранаш. нигоҳ кунед. Ягон ҷои қиндӣ надора бачаҳо. ина барои ихе мекунем. ин инҷа хамут задагия ман хамутора мегирам. ина ман хамутора мегирам. ҳамё а якдигариш ҷудо бестан ки шумо хушрӯ карда буфаҳмед. Салому алейкум. Ина якум очират и просто перемичкаш и медонед чӣ кор мекунад. Да ҳамун зарде ки шумо да фаҳмода будум кнопка. Ина то есть дар чи зарда не. Якта реле мебиёя торда мерасида буша. Агар яктош иҷа шуда инаро магарм ихе кунем. Так, ширестай. дорум кнопка 16 ампера 10 сима дорум ака. 16 ампер. охо вай сифаташ сӯзай. Бо дорем 20 сом монае бу. Вай просто мо 5 сом пеш меовардем. Клиентора бисёр подводит кард. 30 сом мегирифтем ҳамиҷа. Часми? 30 сом мегирифтем. О вай ози нест ака тамом давра.
Falış tamam ayku panitira. Evet. Çiş çampulay. Teniş. Teniş o. Teniş ay sissim çilsim amxi. Tot canı si çilsim. Tak. Zarday tormondum baçako. Zarday tormondum baray bufamın. Anakın yokni baço. Leyne kraska kada gendis. Mehroşaş. Nigokni baço. Ana. Ne perimiçka hay. Ne perimiçka hay. Ev da zard merhaba. İqati faza olmadı gelin baba. Akurat nişonton metiyim ki baço. Ki kadomuş çıxıla şuru metom. Fakat bu dikkat tamuşun ne barıdır. Bir zarda merhaba toğda. Hop. Hay переключатель без мапы. Не, да тай дига мобайниш монда диден. Да та мобайн мода як тай дига ай мереле. Ҷошон холи бад ай тен мондаги ай. Озма нигоҳ кунед. Анаки ман як хеле кунам ки дами камера хушру шумо бинед. Анаки сирх озма. Камтар проектиш безева бачува. Бо диққат ман нишонтон метиҳам. Просто камтар чекнем. Баъд мефаҳмем ки чӣ гапай. Анаи яташ дайни гуфтам зарда омадагӣ. Як шурупа мегирем самарез. Kamerada metova. Mebarem da iniz saya. Radyatör taqamına basıyor. Buradan tabi gir. Xo'p, ina ish payvast shid. Як-то ж наконечный дуреточный и киджа и тенда. Видеора дар рӯзиша нигоҳ накунед. Муҳим ки сарфам равен. Ина датае ки переключатель гуфтам ки мобайниш холия ира ҳавода пайваст мекунем. Ина рафт. Ки диимша мебарем тенда пайваст мекунем. Ай ҳардаш яташда фарқ надора бачо. Ай ҳардаш яташда интихоб мекунем мезанем. Муҳим ана иша. Ана ира путат накунем. Каровайда ва. Ана ки иҷа мода чӣ мемона? Ина сим ина релее ки нишон додам ки ҳеҷ чиза даги нест ижда терморегулятор. Не. Знаеш? Ана. Як сими дига намераса. Ина сим шон бидай. Ане амбро ҳатман наканешникуро баҷиқен. Ин фонари гирон кунем. Ина фонари гирон кардем. Ина. Як та дига парай ана мида. Мобайнишда пайваст кардем. Анаки и мерава. Ина диди як дона дига тен.
короче хиёл кардам уже шумо ҳамаша тонисте сарфам рафта. ина бучид бачаҳо. ана ки ман камераро мегирам ози дар дастам ё ина мехе. чун нигоҳ кунед. чӣ хел пайваст шид. тамошо кунем, пайгирӣ кунем, иншоалло баракат меяд. раҳмат барои тамошотон. Зинда бошед бачаҳо.